нигини кабуди бадахшон. сайёраи замин. онро сайёраи об ҳам мегӯянд, зеро аз 4 ҳиссаи ин сайёраро об ташкил медиҳад. аз рӯи масофат то офтоб сеюмин ва аз рӯи ҳаҷм панҷумин сайёра дар миёни сайёраҳои манзумаи офтоб аст. сайёрае ки дар он ҳаёт вуҷуд дорад. ин сайёра ба 7 қитъа ҷудо шудааст. осиёи паҳнобар яке аз онҳост. дар дили ин қитъа тоҷикистон ном кишваре ки сарзамини обҳои мусаффост ҷойгир аст. обҳои поку зулол аз пиряхҳо сарчашма мегиранд. дар ҳудуди ин кишвари дорои захираҳои бузурги обӣ даҳҳо кӯлу дарё ҷорӣ мешавад. яке аз чунин кӯлҳои бузург ки дар домани кӯҳҳо воқеъ аст сарез мебошад. кӯли сарез аз нигоҳи илмӣ мӯъҷизаи табиат аст. сафари навбатии ҳайати эҷодии телевизиони илм ва табиат ба самти кӯли сарез аст. масофа аз шаҳри душанбе то мавзеи кӯли сарез 684 километрро дар бар мегирад ки аз ин 22 километраш роҳи пиёдагард аст. ҳоло бошад мо дар шоҳроҳи душанбе кӯлоб шамсиддин шоҳин ҳаракат дорем. сафари мо тавассути шоҳроҳи душанбе кӯлоб шамсиддин шоҳин дарвоз рӯшон сурат мегирад. ҳоло ба шаҳри бостонии кӯлоб наздик мешавем. ҳар дақиқаеро моро ба мавзеи кӯли сарез наздик мекунад. ҳар як экспедитсияи илмӣ нақшаи мушаххаси худро дорад. ин навбат телевизиони илм ва табиат тасмим гирифтааст ки филми мустанади телевизиониро аз ҳавзаи дарёи бартанг ва махсусан кӯли сарез таҳия намояд. кӯле ки на танҳо дар минтақа балки дар ҷаҳон машҳур аст. садди кӯли сарез баландтарин сарбанди офаридаи табиат дар олам дониста мешавад. кӯли сарез чӣ асрор дорад? филми мустанади мо бозкушои вижагиҳои ин кӯли азим дар такя ба сарчашмаҳои илмӣ аст. моро ҳамроҳ бошед то манзараҳои зебои табиати дараи бартангро якҷоя бубинем. шаҳри бостонии кӯлоб дуввумин шаҳри бузурги вилояти хатлон дар ҷануби тоҷикистон аст. ҳангоми ворид шудан ба ин шаҳр ҳар нафарро муҷассамаи модар ки дар шафати шоҳроҳ қомат афрохтааст истиқбол мегирад. ин рамзи меҳмоннавозии мардуми кӯлобшаҳрро бозгӯ аст. кӯлоб шаҳри зебову замонавӣ ва тамошобоб аст. ба ноҳияи баландкӯҳи шамсиддин шоҳин наздик мешавем. ноҳия дар баландии 2000-2500 метр аз сатҳи баҳр дар доманаи кӯҳсори ҳазрати шоҳ ҷойгир аст ки иқлими гуногун дорад. ба таъбири мардуми таҳҷоӣ кӯҳи эмом аскарӣ рамзи сарбаландии мардуми дашти терай аст. ҳавои тоза ва вазиши шамоли форам дар ин гӯшаи диёр ба кас рӯҳу илҳоми хоса мебахшад. расидем ба ноҳияи дарвоз. диёре ки сокинонаш меҳмондӯст ва хушсухананд. аз тамошои мавҷи оби дарёи панҷи пур аз ганҷ чашми кас сер намешавад. оби ин дарё асрори зиёде дорад. дар ҷое орому сокит ва дар ҷое пуртуғён аст. дарё боду ҳаворо дар ин мавзеъ мӯътадил кардааст. тамошои манзараҳои дилфиреби табиати ноҳияи дарвоз қалби ҳар кас, хусусан сайёҳони дохилию хориҷиро тасхир мекунад. идомаи роҳ ба сӯи ноҳияи рӯшон, масире ки манзараҳои зебову назаррабо дорад. аз дили кӯҳҳои баланд шаршараҳо ҷорӣ мешаванд. оби сарду гуворо аз қуллаҳои барфпӯш.
ин гӯшаи кишвар низ сероб асту ҳар қитъаи ҳамворӣ сарсабз. шомгоҳон ба шаҳраки вамар расидем. дарёи бартанг калонтарин шохоби тарафи рости дарёи панҷ аст. ҳавзаи обгундории дарё 24700 километри мураббаъ, дарозиаш 528 километр ва харҷи оби он ба 129 метри кубӣ дар як сония баробар мебошад. саргаҳи дарёи бартанг дар бадахшони шарқӣ воқеъ аст ки як шохоби асосияш дарёи мурғоб мебошад. дар ин ҳавза 215 кӯл мавҷуд аст ки аз ҳама бузургаш ин кӯли сарез аст. ин роҳ моро ба кӯли сарез мебарад. дарёи бартанг аз шимолу шарқи ноҳияи рӯшон ба ҷанубу ғарби он ҷорӣ шуда ба дарёи панҷ мерезад. обшораи миёнаи солонаи дарёи бартанг ба 4 километри мукааб баробар аст ва 12% ҳаҷми обшораи дарёи панҷро ташкил медиҳад. дараи бартанг дар байни қаторгӯҳҳои Язғулон ва Рӯшон ҷойгир буда яке аз водиҳои назаррабои вилояти Бадахшони Тоҷикистон аст ки таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардон, хусусан сайёҳони дохилию хориҷӣ, олимон ва дӯстдорони табиатро ба худ ҷалб кардааст. табиати дараи бартанг аз лиҳози ҷуғрофии табиӣ водиеро мемонад ки ба ду қисмат поёнӣ ва болоӣ тақсим мешавад. обу ҳаво ва табиати ду қисмати водӣ аз ҳам фарқ мекунанд. дар деҳаҳои поёноби дарёи бартанг ҳарорати ҳаво гармтар аст. дар деҳоте ки дар водии бартанги боло воқеанд, иқлими ҳаво хунуктар мебошад. иқлими мувофиқ ва табиат дар қисмати поёнии водӣ ба сокинонаш имкон медиҳад ки ба боғдорӣ, зироаткорӣ ва чорводорӣ машғул шаванд. бояд гуфт ки аввалин ва машҳуртарин масир ба кӯли сарез аз деҳаи барчидиви водии бартанги болои ноҳияи Рӯшон воқеъ аст оғоз меёбад. роҳи мошингард то деҳаи барчидив меравад ва аз он ҷо то кӯли сарез пиёда баромадан зарур аст ки барои он то 9-10 соат вақт лозим аст. роҳи дуюми пиёдагардӣ ё кӯҳнавардӣ ба кӯли сарез аз деҳаҳои Булундкӯл, Бачор ё Бардара оғоз ёфта дар мавзеи чарогоҳи Вухинҷ якҷо мешаванд. аз он ҷо ин роҳ ба сӯи пойгоҳи обуҳавосанҷии Ирхт ва кӯли сарез фуруд меояд. роҳи сеюм ва аз ҳама камтар гирифта шуда аз ҷониби Мурғоб тавассути рудхонаи Мурғоб ба Сарез меояд. ин роҳ то замоне ки деҳаҳои Сарез ва Усой обод буданд мунтазам истифода мешуд. албатта минтақаи Кӯҳистон аст, то ба имрӯз инфраструктури лозимӣ гарчанде набошад ҳам, аммо шоҳроҳҳои сайёҳӣ барои ҳам сайёҳони дохилӣ ва ҳам хориҷӣ се шоҳроҳи асосӣ маълум аст ки якеш аз ҳамон охири дарёи бартанг аз охирин деҳа ки Баршидев ном дорад тақрибан 8 то 10 соат вақт аст баромадан то ба кӯли Сарез ва дигар роҳе ки аст аз худи ноҳияи Мурғоб ба тариқи роҳи маъмулие ки то пайдо шудани кӯли Сарез буд
یعنی مردم می آمدن از شفت دریای مرغاب است و روی سیوم نیز هست که می توانند از طرف برتنگ و از طرف ناحیه شغنان هم به اینجا سفر کنند و البته یک منظر بسیار زیبا و یک در حقیقت یک گنجینه هست که امروز به ما نصیب شده است. در مسیر کولی سرز گروه ایجادی به هنگام غروب آفتاب به دهه برچیدیف رسید. ин деҳаи барчидиви ноҳияи рӯшони вилояти Бадахшон аст. дар воқеъ манзараҳои зебо ва табиати дилангез дорад. аз пойтахти кишвар то ин рӯстои водии Бартанг наздики 700 километр роҳро тавассути нақлиёт ҳаракат кардем. барои расидан то мавзеи кӯли Сарез дигар роҳи мошингард нест. 22 километри дигар боқӣ мондааст ки ин масофаро пиёда тай мекунем. роҳҳои пиёдагард низ душворгузар аст. ба нақли сокинони маҳаллӣ 9 соат вақт лозим аст ки то ба мавзеи кӯл бирасем. ҳоло офтоб ғуруб кард. шаб инҷо мемонем ва фардо субҳ ба сафар мебароем. субҳи деҳаи барчидив, идомаи роҳи пиёдагард ба мавзеи кӯли Сарез. мебояд 22 километрро пиёда тай кард. аз поёни деҳ бо ҳамин кӯпрук аз болои дарёи Бартанг мегузарем. акнун роҳи душворгузари кӯҳӣ шурӯъ мешавад. خالق نیازوف طولی 17 سال می شود که در موضع کلی سرز فعالیت می کند. او همچون راهبلد در این سفر هیئت ایجادی ما را همراهی می کند. با طی کردن نصف راه پیاده‌گرد در ساحل راست دریای برتنگ در زیر سنگ‌های عظیم گوشه استراحت ساخته شده است که آن را چایخانه نام میبرند و ما نیز به این موضع رسیدیم. لحظه تنفس میکنیم و سپس راه را ادامه میدهیم. ادامه راه به سوی کولی سرز. ما را کوه‌های بلند در پیش است. معجزه طبیعت. آب کولی سرز 160 متر پایانتر از سطح بالایی آب کل از تنه فروغالتیده اوسای در شکل چشمه ها بیرون می آید که حیرت آور است. رودی از چشمه های سربند کولی سرز جاری شونده دریای برتنگ را تشکیل می دهند. باید گفت که قبول قرمانبеков همچون اولین گیدرولوگی کولی سرز
дар мавзеи дарағов аз сангҳо ва дигар масолиҳи ёрирасон дафтари корӣ бунёд карда тӯли солҳои 1913-1925 дар шароити мураккаби кӯҳсор фаъолият кардааст. кору пайкори содиқонаи падар барои фарзанд ва набираву абирааш пайроҳаи зиндагиро боз намуд. дар ин масир насли дуюми ин оила Ниёз Қабулов идомадиҳандаи пешаи падар гардид. тӯли солҳои 1925-1951 дар Кӯли Сарес ба ҳайси назоратчӣ кор кардааст. бо гузашти солҳо фарзанди Ниёз Қабулов Айёз Ниёзов касби падариро идома дод. ӯ тӯли солҳои 1954-1987 то синни нафақа ва баъдан то солҳои 90 низ ҳамчун марди ботаҷриба дар ин мавзеъ фаъолият кардааст. ба ҳамин тартиб Холиқ Ниёзов ҳамчун насли чоруми ин хонавода идомадиҳандаи пешаи авлоди худ буда аз соли 2008 инҷониб дар мавзеи Кӯли Сарес фаъолияти содиқона дорад. ин марди фурӯтан ҳар замоне ба мавзеи Кӯл ё аз мавзеи Кӯл ба деҳа раҳсипор шавад, аз дафтари кории бобокалони худ аввалин гидрологи тоҷик дар мавзеи Кӯли Сарес Қабул Қурбонбеков дидан мекунад. ҳарчанд иншоот тӯли солҳои дароз аз барфу боду борон қисман осеб дидааст, аммо ҳанӯз ҳам пойбарҷост. баъзе қитъаҳои роҳ тактаги кӯҳи баланд мегузарад. ба назар оддӣ, аммо хеле хатарнок. ин кӯҳи азиму устувор сарбанди Кӯли Сарез аст. масоҳаташ бештар аз 10 километри мураббаъ, паҳнои 3,2 ва дарозияш 5 километрро ташкил медиҳад. сангҳое ки мебинед ба ҳамдигар зичу устуворанд, ки иқтидори тавоноӣ ё доштани 17 миллиард метри мукааб обро дорост. баландии 3500 метр аз сатҳи баҳр то мавзеи Кӯли Сарес 2 километр роҳ боқӣ мондааст. ҳамин тариқ роҳи пиёдагарди кӯҳӣ то ба мавзеи Кӯли Сарес тай шуд. аз субҳи содиқ то шомгоҳон роҳ гашта бошем ҳам, аммо бо дидани кӯли зебои Сарес қастагӣ роҳ рафт гардид. ҳамин вақту соат моҳи феврали соли 1911 соати 23:15 дар натиҷаи офати шадиди табиӣ кӯҳи азиме маҷрои дарёеро банд кард, ки дар соҳили ин руд деҳае бо номи Усой пурра зери кӯҳпора монд. шаби 5-6 феврал ба санаи нав 18-19 феврали соли 1911 соати 23:15 ба вақти маҳаллӣ дар қисми ҷанубу шарқии Осиёи Миёна воқеъ дар кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон заминларзаи шадид ба вуқӯъ пайваст. ҳатто мавҷи таконхӯрии заминро маркази зилзиласанҷии Пулковаи шаҳри Петербурги Русия дар масофаи 3860 километр сабт кард. заминларза бисёр заминларзаи бошиддат буд. қувваи заминларза аз рӯи нишондодҳои пойгоҳии сейсмикие ки ҳаст буданд он вақт, яке аз пойгоҳии сейсмикӣ он вақт аз тарафи олмониҳо дар Тяншан буд, ки ба қайд мегирад ин заминларза ва тақрибан муайян мекунад шиддати заминларза ба 7,2-7,4 балл баробар будааст. ва маълумоти дигаре ҳам ҳаст, ки заминларза то дараҷае ба шиддат буд, ки ҳатто дар пойгоҳи сейсмикии Пулкова
ин дар наздики санкт петербург низ ба қайд гирифта мешавад ва шиддат тақрибан ҳамин хел арзёбӣ мешавад 7,2-7,4 балл. аммо худи заминларза дар тамоми минтақаи Бадахшон ва кишварҳои ҳамсоя эҳсос карда мешавад ва вақте ки кӯҳпорам чапа мешавад бисёр як садои бисёр ҳам баланд. бар асари таконхӯрӣ бо шиддати замин як қисми бузурги кӯҳи Мускул аз соҳили рости дарёи Мурғоб канда шуда ба поён фурӯ афтод. дар натиҷа деҳаи Усой пурра зери кӯҳ монда пеши дарёи Мурғоб баста шуд. чангу ғубор ба ҳаво хиста 4 шабонарӯз фазои дараро тирра намуд. сокинони зиёде ҷони худро аз даст доданд. фурӯғалтии кӯҳпораи азим ва сарбанди аз он пайдо шуда номи Усой ва рӯстои Сарез ки зери об монда дар ҷои он кӯл пайдо шуд номи Сарезро гирифт. ҳамин тариқ дар ин мавзеъ кӯли Сарез пайдо шуд. бо гузашти солҳо сатҳи оби кӯл баланд мегардид. соли 1930 дарозии кӯл ба 75 километр расид. дар ҷои ин афтиши кӯҳпораи калон дар қисмати чапи водии дайро як деҳаи начандон калон Усой вуҷуд дошт ки таги ин кӯҳпоро монда буд ва баъди пайдо шудани баланд шудани оби сатҳи дайро пайдо шудани кӯл болотар аз он деҳаи Сарез вуҷуд дошт ки он так зери об монд. ин қисмати ҳамон кӯҳ барои афтиш тайёр буд. барои ҳам каме ҷунбиши замин ки ҷунбиши хеле бақувват он якбора ин кӯҳпороро партофт. дар бораи таърих пайдоиши ин кӯл албатта таърих на чандон тӯлонӣ аст. мо маълумоти зиёд дорем. махсусан дар мавриди оне ки дар худи мавзеи Усой мардумони деҳа ба истиснои 2-3 нафар дигар ҳама мефафтанд. тамоми чорво кишорҳо зери ин садди бузург мемонанд, зери кӯл мемонанд. баъдан мардуме ки дар деҳаи Сарез зиндагӣ мекарданд онҳо низ кӯч мебанданд, аз ин мавзеъ ба ноҳияи Шоҳном кӯч мебанданд асосан ва кӯл соли 1913 ба номи Сарез монда мешавад. ба хотири он деҳае ки баъдан аз байн меравад кӯли Сарез ном мегирад. ин садде ки дар ин вақт пайдо мешавад садди Усой ном дорад ва баъдан тақрибан то соли 1930 кӯл ба пуррагӣ пур мешавад ба таври оҳиста оҳиста. омӯзишҳои кӯл бевосита аз соли 1913 оғоз гардиданд ва дар натиҷаи воридшавии дарёҳои гирду атрофи Сарез ба кӯл сатҳи оби кӯл тадриҷан боло рафта ва чуқурии миёнаи он ба 185 ва чуқурии зиёдтарини он ба беш аз 500 метр мерасад. аз замони пайдоиш инҷониб кӯли Сарез бо якчанд асрор олимони геолог, ҷуғрофидонон, табиатшиносон ва сайёҳонро ба тамошо ва кашфи худ ҷалб мекунад. аз ҷумла олимони зиёди рус барои кашфи кӯли Сарез сафарбар шуда тӯли солҳои зиёд таҳқиқоти илмӣ бурданд. аммо асрори ҷозиби кӯли Сарез таҳқиқоти нотамоми он аст ки аз замони пайдоишаш оғоз шудааст. Преображенский Аркадий Иванович, муҳаққиқ, доктори илмҳои ҷуғрофӣ ва техникӣ. ҷинсҳои фуруғалтида 6 миллиард тонна вазн ва ё 2 миллиарду 220 миллион метри кубӣ ҳаҷм доранд. қувваи фуруғалтии кӯҳпора чунон бузург буд ки пораҳои ҷинсҳои кӯҳӣ ба масофаи 16 километр ва харсангҳои як чанд метри мукааб ҳаҷм дошта ба масофаи 3-4 километр хош хӯрданд. тобистони соли 1913 нахустин экспедитсияи тадқиқотӣ ба кӯли Сарез бо роҳбарии муҳандиси рус Букинич Дмитрий Демьянович шурӯъ гардид. ӯ аз тадқиқоти дар ин самт анҷомдодаи худ ба хулосаи омада чунин нигоштааст. Букинич Дмитрий Демьянович, муҳандис, олим археолог, мардумшинос. пойдевори садди кӯл мустаҳкам нест ва метавонад баъди муддати хароб шуда боиси нохушиҳои зиёд гардад.
шпилко Григорий Андреевич, хизматчии ҳарбӣ ва ходими давлатии рус. тадқиқи кӯли тозабунёди Сарез ба нақша гирифтани он, омӯзиши ҷараёни захирашавии оби кӯл ва таҳаввули минбаъдаи он чунин хулосаҳоро ҳосил кард, ки садди кӯл мустаҳкаму эътимоднок буда, хавфи рахна кардани банд аз тарафи оби кӯл имконнопазир аст. тирамоҳи соли 1913 полковник шпилко Григорий Андреевич, сардори гурӯҳи низомии рус дар Бадахшон, ҷуғрофияшинос, муҳаққиқи кӯли Сарез, бо унвони Сарез бори нахуст ин кӯлро ӯ ном бурдааст. он замон оби кӯл ҳар соат 1,5 сантиметр ва дар давоми як шабонарӯз 36 сантиметр баланд мешуд. дарозии кӯл ба 28 километр ва чуқурияш ба 280 метр расида буд. аз моҳи апрели соли 1914 аз танаи садди усой баромадани миқдори ками оби кӯл ба амал омада, ҷои баромадгоҳи оби дарёи Бартанг аз танаи садди усой нисбат ба сатҳи оби кӯл 150 метр пасттар воқеъ гашта буд. соли 1914 пас аз пайдо гардидани чашмаҳои аввалин дар қисми поёнии сарбанди усой, хатари рахна шудани сарбанд муҳаққиқонро ба ташвиш овард, зеро ҳаракати об аз тарқиши ҷинсҳои кӯҳии сарбанд метавонанд боиси кандашавии он гарданд. аммо мувофиқи таҷрибаҳои гузаронидаи сардори отряди Помир, полковник Шпилко, сарбанд хеле мустаҳкаму пурбардошт буда, имконияти пурраи тобоварӣ ба фишори ҳаҷми оби кӯлро дорад. пешгӯиҳои Шпилко исбот гардиданд. аз соли 1923 инҷониб сатҳи оби кӯли Сарез ба ҳолати устувор гузаштааст ва аз соли 1926 ҳаҷми оби кӯл ба андозаи ҳозира қариб 17 километр мукааб расидааст. мувофиқи маълумоти бархе аз олимону муҳаққиқон, ғуншавии оби кӯли Сарез наздики 55 сол давом кардааст. Рацек Владимир Йосифович, кӯҳнавард, муҳаққиқ, узви фахрии ҷамъияти географии собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ. садди кӯли Сарез аз ҷиҳати шакл қариб ба секунҷаи баробар паҳлӯ монанд аст. яке аз қулаи он ба самти ғарб нигаронида шудааст, қулаи дигар яке ба шимол ба қаторкӯҳи Мускул, дигаре ба ҷануб ба қаторкӯҳи Аличури шимолӣ мустаҳкам васл шудааст. ин тарзи ҷойгиршавии сад аз нуқтаи назари гидротехникӣ мустаҳкам буда, фишори оби 16 то 17 километри мукаабро нигоҳ дошта метавонад. аз тарафи дигар он ҷинсҳои кӯҳе ки аз байнашон об заҳида мебарояд мустаҳкам буда ба осонӣ вайрон ва шуста намешаванд. бинобар ин яке аз сабабҳои устувории сарбанди кӯли Сарез ҳам дар ҳаҷми фуруғалтидаи мебошад, ки боиси садди хеле ҳам мустаҳкам гардидааст. моҳи октябри соли 1991 зимни таҳқиқоти густурдаи илмӣ таҳти роҳбарии донишмандони маъруфи тоҷик Собит Неъматуллоев, доктори илмҳои техникӣ профессор ва Холназар Муҳаббатов, доктори илмҳои география профессор ва гурӯҳи олимони рус бар аъло собит карда шуд, ки сабаби асосии пайдоиши кӯли Сарез заминларзаи шадиди моҳи феврали соли 1911 мебошад. хатари эҳтимолии рахна шудани садди Сарезро олимони табиатшинос ба се омил марбут медонанд: вуқӯи заминларза, афзоиши сатҳи об ва рехтани кӯҳпораҳои атроф. Собит Неъматуллоев, доктори илмҳои техникӣ, профессор, донишманди маъруфи тоҷик дар соҳаи илми зилзилашиносӣ. кушода шудани саргаҳи Сарез воқеият надорад. ақидаи бархе аз коршиносон оид ба кушода шудани саргаҳ, ки метавонад Тоҷикистон, Туркманистон, Узбекистон ва Афғонистонро ба хисороти бузург дучор кунад, биасос аст. ин ақидаҳо хоманд. кӯли Сарез дар қисми шарқии вилояти Бадахшони Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияҳои Рӯшон ва Мурғоб ҷойгир аст. Сарез на танҳо дар байни кӯлҳои Тоҷикистон, балки миёни кӯлҳои ҷаҳон бо вижагии хоси худ фарқкунанда аст. кӯли Сарез яке аз мӯъҷизаҳои табиат аст, ки имрӯз дар бораи он бисёр мегӯянд.
امروز سیاحان زیاد به این موضع سفر میکنند. از زیبایی کوه، از منظره که طبیعت به وجود آورده است هم دیدن میکنند و هم از آن بهره میبردارند. пайдоиши сади усой ва кӯли сарез на танҳо диққати олимону пажӯҳишгарон ва тадқиқотчиён, балки сокинони поёнобро ба худ ҷалб намудааст ва то ба имрӯз баҳсу муколамаҳо дар ҳалли ин муаммо идома дорад. аксари кӯли олимону таҳқиқотчиён бар ин ақидаанд ки сади кӯли сарез аз лиҳози устувории табиӣ мустаҳкам мебошад ва барои минтақаҳои поёнӣ хавфе таҳдид намекунад. сарбанди кӯли сарез. баландии садди усой аз қаъри кӯл то сатҳи болоӣ 567 метр. дарозии фурӯғалтӣ 5 километр. паҳноии миёна 3,2 километр. масоҳат 10,8 километри мураббаъ. ҳаҷми кӯҳпора 2,2 километри мукааб. вазни кӯҳпора 6 миллиард тонна. чашмаҳои аз тарқишҳои сарбанд ҷоришаванда 57 адад. қисми шимолии сарбанд аз ҳама баландтар аст ки он аз шикастапораҳои доломит, гаҷ ва мармар таркиб ёфта асоси аз ҷинсҳои кремнидор ва саланетсҳои гирин иборат буда аз самти шимолу шарқ ба ҷанубу ғарб тӯл кашидааст ва қисми ғарбии онро ҷинсҳои шикастапораҳои хурд ташкил додаанд. кӯли сарез. макони ҷойгиршавӣ вилояти бадахшони тоҷикистон. баландӣ аз сатҳи баҳр 3255 метр. чуқурӣ то 505 метр. дарозии кӯл 75 километр. масоҳат 80 километри мураббаъ. ҳаҷми оби кӯл 17 миллиард метри мукааб. вазни оби кӯл ба ҳисоби миёна 19 миллион тонна. олами зоологӣ ва биологии ҳудуди кӯли сарез низ хеле ғанӣ аст. табиати гуногунрангу ҷолиби мавзеи кӯл аз ҷиҳати сайёҳӣ диққатҷалбкунанда мебошад. барои боздиди ин кӯли пурасрор теъдоди кам бошад ҳам дӯстдорони табиат ва алоқамандон меоянд ва аз тамошои табиати зебову беназири ин мавзеъ баҳра мебаранд. бояд гуфт ки дар минтақаҳои гиёботаникии атрофи кӯли сарез 43 намуди растаниҳои эндемикӣ дучор мешаванд. дар кӯл захираи калони зағорамоҳӣ, ширмоҳӣ, осмонмоҳӣ мавҷуд аст. бо назардошти зарурати ҳифзи кӯли сарез ва гирду атрофи он масоҳати бузург ба боғи миллӣ табдил дода шудааст. кӯли сарез дар баландии 3255 метр аз сатҳи баҳр воқеъ аст ки яке аз калонтарин кӯлҳои зебо ва баландкӯҳ дар олам дониста мешавад. кӯли сарезро кӯҳҳои хушманзара иҳота кардаанд. ин экосистемаи табиӣ макони ҳайвоноту паррандагони нодир мебошад. намудҳои зиёди набототро дар кӯҳҳои сарбафалаки атрофи кӯли сарез вохӯрдан мумкин аст. кӯли сарез дар экосистемаи минтақа махсусан ҳамчун манбаи оби нӯшокӣ нақши муҳим дорад. баъди кӯли сарез пайдо мешавад, албатта экосистема тағйир мехӯрад ва худи кӯли сарез бо оне ки ҳаст тағйироте ки вай ворид кард ба махсусан иқлими минтақа таъсири худашро расонид. ва дар мавриди ҳайвонҳои нодире ки дар ин минтақа ҳастанд, шумо медонед албатта дар инҷа
оғувон зиёд ҳастанд ва бевосита гӯсфанди кӯҳӣ ки бо номи Марко Поло машҳур аст, ҳам барои хӯрокаи вай як шароити бисёр муҳити хуб аст ва дар худи кӯли Сарез ҳайвоноти обӣ, махсусан моҳиҳои хеле хуб пайдо шуданд ва имрӯз ҳастанд, зиндагӣ доранд ва ба ҳамин шароит мутобиқ ҳастанд, ба шароити баландкӯҳ ва ба он шароите ки имрӯз мавҷуд аст. Яъне мавҷуд будани чарогоҳ, гиёҳҳо, набототе ки махсусан набототе ки дар ин манзил мерояд аз нигоҳи хусусиятҳои табобатӣ пурра фарқманд аст. Хусусиятҳои махсуси табобатӣ доранд. Албатта ин минтақа то ба охир омӯхта нашудааст ва ба омӯзиш ва таҳқиқотҳои иловагии илмӣ ниёз дорад. Ва фикр мекунам экспедисия ки ҳама сола аз тарафи олимон таъсис дода, ҳам олимони дохила, ҳам хориҷа, фикр мекунам ба омӯзиши пурраи экосистема, гуногунии биологӣ, олами ҳайвоноту набототи минтақа боз ҳам бештару беҳтар шарҳу тафсири худро медиҳанд ва омӯзиши пурра ман фикр мекунам аз манфиат холӣ нест ва боз таъкид мекунам яке аз мавзеъҳои бисёр зебо ва яке аз дороиҳои бузурги кишвари мо Тоҷикистон аст. дар воқеъ табиати гуногунрангу ҷолиби мавзеи кӯли Сарез хеле диққатҷалбкунанда аст. барои тамошои ин кӯли пурасрор сайёҳони дохилию хориҷӣ, дӯстдорони табиат, алоқамандон ва ҳайати меҳмонони сатҳи баланд ки бо сафарҳои расмӣ ба Тоҷикистон ташриф меоранд, ба мавзеи кӯли Сарез сафар карда аз тамошои табиати зебову беназири он баҳра мебаранд ва ба худ таассуроти нек мегиранд. Антонио Гутериш, дабири кӯли Созмони Милали Муттаҳид. Тоҷикистон зеботарин сарзамин буда, бо кӯҳҳои сарбаафлок, обҳои ширину мусаффо ва табиати дилфиребаш дили ҳар бинандаро тасхир мекунад. 11 июни соли 2017 дар нахустин сафари худ ба ҷумҳурии Тоҷикистон дабири кӯли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутериш, коршиносону донишмандон ва дигар намояндагони ниҳодҳои ин созмони бонуфузи ҷаҳонӣ ба мавзеи зебоманзари кӯли Сарез, ки дар он захираҳои бузурги оби нӯшокӣ мавҷуд аст, сафар карданд. дар мавзеи кӯли Сарез пешниҳод ва ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истифодаи муштараки захираҳои оби мусаффои ин кӯл барои кишварҳои минтақа муаррифӣ карда шуд. Антонио Гутериш, дабири кӯли Созмони Милали Муттаҳид. яке аз мақсадҳои рушди устувор масъалаҳои марбут ба об ва экология дар сатҳи минтақаву ҷаҳон аст, ки дар ҳалли он ташаббусҳои Тоҷикистон ва сарвари он муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисёр муҳиму саривақтӣ мебошад. бояд гуфт ки барои таъмини қисми зиёди аҳолии давлатҳои минтақа ба оби нӯшокӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуда буданд ки аз кӯли Сарез оби тоза ба эҳтиёҷмандони давлатҳои поёноб интиқол дода шавад. амалӣ шудани ин пешниҳод метавонад шиддати норасоии оби нӯшокиро барои миллионҳо нафар сокини давлатҳои поёноб аз байн барад. ҳангоми шиносоӣ бо табиати нотакрори кӯли Сарез, имконоти васеъи захираҳои об ва таърихи пайдоиши он, Антонио Гутериш Тоҷикистонро сарзамини зеботарини ҷаҳон маънидод карда, аз ҷумла таъкид намуд: шумо мардуми хушбахт ҳастед ки чунин мамлакати зебо ва табиати нотакрор доред. 29 майи соли 2019 собиқ президенти Шӯрои Аврупо Доналд Туск бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварда дар доираи сафари худ аз кӯли Сарез дидан кард ва бо табиати дилфиребу нотакрори ин мавзеъ шинос шуд. Доналд Туск зимни боздид аз кӯли Сарез, ки яке аз бузургтарин манбаъҳои оби мусаффо дар ҷаҳон маҳсуб мешавад, ба захираҳои бузурги обии Тоҷикистони соҳибистиқлол баҳои баланд дода, табиати зебову нотакрори диёри моро ганҷинаи бузурги табиӣ номид. Доналд Туск, собиқ президенти Шӯрои Аврупо. ҳангоме ки мо ба ин кӯли нодир назар меафканем, пеш аз ҳама неъмати гаронбаҳои табиат обро мебинем. мо бояд обро ба тарзи самаранок ба шеваи устувор мавриди истифода ва истеъмоли худ қарор бидиҳем, зеро ин неъмати табиат сарвати муҳим маҳсуб мешавад.
дар ҳақиқат ин сарвати тоҷикистонро ягон кишвари дунё соҳиб нест. оби поку мусаффо ва табиати дилфиреб албатта дили ҳар бинандаро тасхир мекунад. дар миёни кӯҳсор ганҷинае нуҳуфтааст ки наҷотбахши башар аст. ҳамин тариқ собиқ президенти шӯрои аврупо Доналд Туск таассуроти худро нисбат ба табиати нотакрори кишвари мо, манбаи оби мусаффо будани Тоҷикистон, ташаббусҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масоили марбут ба мушкилоти обии аҳли сайёра ва таъмини мардум ба оби нӯшокӣ изҳор намуд. олимон муайян карданд ки оби кӯлисарез аз ҷиҳати кимиёвӣ, физикӣ ва биологӣ софу беолоиш аст. оби нӯшокӣ ва сарди он, ки аз пиряхҳо сарчашма мегирад, аз ҷумлаи хусусиятҳои асосии ин кӯл мебошад. сарез аз кӯлҳои зеботарини ҷаҳон аст. ранги оби он дар ҳама гуна вазъи боду ҳаво кабуди баланди осмонӣ аст. гӯё ранги санги қиматбаҳои лоҷварди бадахшонро дар худ таҷассум кардааст. ин аз тозагии оби кӯл дарак медиҳад. воқеан оби ширин аст. бевосита мо таркиби химиявии обро ба пуррагӣ таҳлил кардем. яке аз ширинтарин обҳо ҳаст. яъне оби ҳам тоза, мусаффо ва оби ширин аст, оби истеъмолӣ аст. ва албатта як захираи бузурги оби ширин дар кураи замин аст ва барои инсоният аст. имрӯз инсоният рӯз то рӯз ба мушкилоти оби нӯшокӣ ки дучор мешавад, як манбаи бисёр бузурги оби ширин аст. аз ҷониби олимони институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи академияи миллии моҳи Тоҷикистон ҳамасола омӯзишҳо доир ба таркиби физикии химиявии оби кӯли сарез экспедитсия ташкил мешавад ва ҳанӯз моҳи августи соли 2019 ва инчунин моҳи августи 2017 дар доираи ин экспедитсия якчанд намунаҳои об аз кӯли сарез, инчунин барои муқоисаи таҳлилӣ аз кӯлҳои булункӯл ва яшелкӯл ва ҳамчунин аз обҳои зеризаминии дарёи Аличур намунаҳо гирифта шуданд ва аз рӯи ин мушоҳидаҳо таркиби изотопии оби ин кӯлҳо ба 4 нав тақсим карда шуданд ки навъи аввал ин оби бевосита оби кӯли сарез аст, навъи дуюм оби шадакӯл аст, навъи сеюм ин обҳои булункӯл ва яшилкӯл ва навъи чорум ин обҳои оби маъдание ки аз Аличур гирифта шуд. мушоҳидаҳо нишон доданд ки дар таркиби изотопии оби сарез нисбат ба оби шадакӯл сабуктар аст, чаро ки дар ин ҷа то андозаи бухоршавӣ ҷой дорад ва инчунин бештари манбаъҳои ғизогирии сарез манбаъҳои дарёӣ ҳастанд ва нисбат ба оби шадакӯл бошад, обҳое ки дар булункӯл ва яшилкӯл гирифта шудаастанд, инҳо сабуктар ҳастанд ва инчунин обе ки оби зеризаминие ки ё оби маъдание ки аз атрофи дарёи Аличур гирифта шуд, он нишон медиҳад ки обҳои зеризаминӣ нисбатан вазнинтар ҳастанд. сарфи назар аз фарқияти байни изотопҳои устувор дар таркиби ин обҳо, ҳамаи онҳо ба қоидаҳои беҳдоштӣ ва санитарӣ комилан ҷавобгӯ ҳастанд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар сарбанди усой низоми муосири мониторинг ва огоҳкунандаи пешакӣ насб карда шудааст. таҷҳизоти мазкур дар бораи обу ҳаво, боришот, суръати шамол, сатҳи оби кӯл, басомат ва шиддати зилзила, миқдори даромаду хориҷшавии обро муайян намуда, пайваста маълумотро ба воситаи моҳвора ба марказ интиқол медиҳад. аз соли 2007 инҷониб низоми мазкур зери назорати раёсати масъалаҳои кӯли сарези Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон
қарор дошта мутахассисони соҳа бо навбатдории шабонарӯзӣ дар ин мавзеъ фаъолият менамоянд. бояд гуфт ки низоми ҳозиразамони мониторингӣ ва хабардоркунии бармаҳали кӯли Сарез барои устувор намудани иқтидори Тоҷикистон вобаста ба кам кардани хавфи офатҳои табиӣ ва вазъи иҷтимоиву экологӣ мусоидат менамояд. бевосита дар ин ҷо насб шудан имрӯз дастгоҳҳои бевосита огоҳкунанда шурӯъ аз худи кӯли Сарез то мавзеъҳои поёноб аст дастгоҳҳо васф шуданд ва ҳамеша худи кӯл зери назорат аст. ҳам ҳаракатҳое ки ба болоравии об имкон дорад сабаб шавад, худи миқдори обе ки ворид мешавад, обе ки аз он мебарояд пурра назоратшаванда ҳастанд. дастгоҳҳои муосир насб шуданд. қае ки мо зиндагӣ дорем асосан минтақаи аз дидгоҳи сейсмикӣ фаъол аст, махсусан минтақае ки зери кӯҳҳои Помир, Ҳимолой ва Тяншон аст. Кӯҳҳои ҷавон ҳастанд. ҳаракатҳои тектоникии зери замин хеле фаъол аст, аммо дар сарзамини мо ва дар минтақаҳо заминларзаҳое ки шиддатшон аз ҳами 7,2-7,4 боло бошад қариб ба қайд гирифта нашуданд ва албатта масъалаи бехатарии садди Саррез, садди Усой масъалаи дигар аст ки дар ин бора корҳои илмӣ таҳқиқотӣ зиёд ҳам аз ҷониби олимони ватанӣ ва ҳам аз ҷониби олимони хориҷӣ ба роҳ монда шуданд ва хулосаи ниҳоӣ ҳамин аст ки садди Саррез садди мустаҳкам аст ва садди тобовар аст. махсусан исбот он аст ки соли 2015 моҳи октябр ва баъдан декабр заминларзаҳои шадид тақрибан ба ҳамин шиддат рух доданд ва ин заминларзаҳо ягон таъсири манфӣ ба сад надоштанд ва ба минтақаҳое ки иҳота карданд ҳам кӯҳпораҳо ҳам минтақаҳое ки эҳтимоли лағжидани онҳо ва фурӯ рафтанашон ба кӯли Саррез ва ё ба сад буд мушоҳида нашуд. танҳо якчанд соати аввал каме сатҳи об боло шуд ва баъдан об бо ҷои муқаррарӣ худашро соҳиб шудааст. давоми солҳои махсусан баъд аз солҳои 2010 новобаста ба он ки раванди тағйирёбии иқлим авҷ ёфта истодааст, перияхҳо бо суръат зиёд об шуда истоданд, вале динамикаи оби кӯли Сарез ба таври мӯътадил боқӣ мондааст. ин нишон медиҳад ки ҳеҷ хатаре аз сатҳи баландшавии кӯл мушоҳида карда намешавад ва хушбахтона дар ҳам агентии обу ҳавошиносӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи ҷумҳурии Тоҷикистон мушоҳидаҳои доимӣ оид ба ҳам сарбанди кӯли Сарез ва ҳам сатҳи кӯлу, инчунин обе ки ба кӯл дохил мешавад ва инчунин обе ки аз кӯл ҷорӣ мешавад мушоҳидаҳо пайваста гузаронида мешаванд. ин истгоҳи обуҳавосанҷӣ ирхти агентии обуҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки дар кӯли Сарез воқеъ мебошад. мутахассисони ин пойгоҳ ҳамарӯза вазъи ҳаво, сатҳи оби кӯл ва воридшавии оби дарёи Лангарро ба кӯл месанҷанд. тавре мутахассисони ин пойгоҳ иттилоъ доданд, боридани борон дар ин мавзеъ дар фаслҳои баҳору тирамоҳ бештар ба қайд гирифта мешавад. дар фасли зимистон бошад то 50-55 сантиметр барф меборад. дар умум тибқи пешгӯиҳо имсол боришот бештар сабт карда мешавад. моҳи ноябри соли 1938 аввалин пойгоҳи баландкӯҳии обуҳавосанҷии ирхт дар водии дарёи Лангар барои санҷиши иқлим ва сатҳи оби кӯли Сарез дар баландии 3290 метр аз сатҳи баҳр таъсис дода шуд. мувофиқи маълумоти ин пойгоҳ дар минтақаи Лангари кӯли Сарез 137 мм солона боришот ба қайд гирифта мешавад. мавсими зиёдтарини боришот ба моҳи март ва камтарин ба моҳҳои июл-сентябр рост меояд. ин миқдори боришот дар дахлу харҷи оби кӯл нақши муҳим надорад. ҳаҷми оби ба кӯл воридшаванда аз рӯи маълумоти ду пойгоҳи обченкунӣ ки яке дар резишгоҳи дарёи Лангар ва дигаре дар дарёи Мурғоб ҷойгир шудааст ба ҳисоб гирифта мешавад. ба кӯли Сарез оби 80 дарёву рудчаҳо мерезанд. яке аз мутахассисони ин пойгоҳ Суроб Шикориев сокини деҳаи Нисури ноҳияи Рӯшон аст ки аз соли 2002 инҷониб дар ин мавзеъ фаъолият дорад.
бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ вазъи боду ҳаво ва раванди воридшавии об аз дарёи Лангарро ба кӯли Сарез дар давраи навбатдорӣ мушоҳида ва чен карда ба марказ маълумот мефиристад. В озере Сарез с 1938 года работает наша стационарная метеорологическая станция, которая ведет наблюдение за погодой вот именно в этом стратегическом объекте, который помогает нам изучить все-таки климат горной местности и в то же время наблюдать за тем, что насколько же все-таки вода поступает в это озеро, насколько вода покидает. Наша метеостанция находится на высоте 3500 метров. Погода, которую мы мониторим, конечно, приносит различные результаты. Можем сказать, что в зимний период, да, Сарезское озеро замерзает, все-таки высокогорная зона, и это тоже нам дает какую-то информацию о том, что температура все-таки в высокогорной зоне пока что сохраняется в природном виде, то есть температура на высокогорной зоне сохраняется в период своего зимнего времени года, плюс чуть-чуть весеннего периода времени, чуть-чуть осеннего периода. То есть общий эквивалент, можно сказать, 6 месяцев зимнего периода на Сарезском озере сохраняется. кӯли Сарез асосан аз се дарё мурғоб, марҷоной ва лангар сарчашма мегирад. ин дарёҳо аз кӯҳҳои баланди барфпӯш ғизо мегиранд. дарёи лангар низ яке аз манбаъҳои ғизогирии кӯли Сарез аст ки аз он кӯҳҳои баланд ҷорӣ мешавад. имрӯз ҳаҷми обие ки Сарез дорад ба 17 миллиард кубометр баробар аст, яъне ҳаҷми бисёр бузурги об. обе ки дар ин кӯл пайдо шудааст, албатта сарчашма асосан калонтарин дарё дарёи мурғоб аст. баъдан дигар дарёҳое ки ҳам мавсимӣ ва ҳам ҳамешагӣ ҳастанд, атрофи 10 дарёи дигар ба кӯли Сарез мерезанд ва обе ки ба кӯли Сарез мерезад тавассути чашмаҳое ки аз поёне тақрибан аз баландиҳои 240 метр шурӯъ мешавад ва поён ҷорӣ мешаванд ва баъдан он ном мегирад дарёи Бартан. ин дарёҳо асосан аз ҳисоби обшавии пиряхҳо ва барфтӯдаҳо ғизо мегиранд. дар ҳавзаи дарёи Мурғоб 879 пирях мавҷуд аст ки масоҳати умумии онҳо 568 километри мураббаъро ташкил медиҳанд. пиряхҳо дар баландии зиёда аз 4400 метр аз сатҳи бар ҷойгир буда, хатти барфтӯдаҳо бошад аз баландии 5060 метр аз сатҳи бар ибтидо мегиранд. сарфи об бо роҳи полоиш, яъне филтратсия, тавассути сади усой ва бо роҳи бухоршавӣ сурат мегирад. об аз 53 чашмаҳои калон ба ҳисоби миёнаи умумии ҷоришавии 45.6 метри мукааб полоиш мешавад. Окбир Агаханян, Эгишевич, доктор илмҳои география, профессор, котиби илмии шӯъбаи фанҳои табиатшиносии Академияи илмҳои Тоҷикистон дар солҳои 1951-1954. соле аз дарёи Мурғоб ба кӯли Сарез 520 миллион метри мукааб об ворид мешавад. ба воситаи дарёи Бартан аз кӯли Сарез дар як сол 1 миллиарду 438 миллион метри мукааб об хориҷ мешавад, ки дар ҳар як сония ба 45.6 метри мукааб баробар аст. буғшавӣ аз сатҳи кӯл бошад солона ба 6.7 миллион метри мукааб ё ба андозаи 2.1 метри мукааб сония мебошад. миқдори якҷояи оби аз кӯли Сарез бароянда ва буғшаванда, яъне тақрибан дар як сол ба 1 миллиарду 505 миллион метри мукааб
ё ба 47.7 метри мукааб сония баробар аст. кӯли шадда макони ҷойгиршавӣ вилояти бадахшони тоҷикистон. масоҳати кӯл 2,23 километри мураббаъ. ҳаҷми оби кӯл 0,2 километри мукааб. чуқурии ниҳоӣ то 250 метр. баландӣ аз сатҳи баҳр 3239 метр. манбаи ғизогирӣ дарёҳои шадда ва марҷон. кӯли шадда аз ҷиҳати гидрологӣ ба кӯли Сарез пайваст буда ба он ду дарё ки ҳарду камтар аз 10 километр дарозӣ доранд ворид мешаванд. ба ақидаи олимон кӯли шадда баробари кӯли Сарез пайдо шудааст ва сол то сол масоҳати худро васеъ намуда ба як кӯли зебое табдил ёфтааст. оби кӯли шадда дар баробари кӯли Сарез тағйир меёбад. ин раванд аз он шаҳодат медиҳад ки ҳарду кӯл ба ҳамдигар зич алоқаманд мебошанд. ҳамин тариқ асрору уқдаҳои нокушодаи кӯли Сарез бисёр аст. баҳри бозкушоии ин гиреҳҳо олимону пажӯҳишгарон пайваста таҳқиқоти босамари илмӣ мебаранд. дар оянда низ таҳқиқи кӯли асроромези Сарез идома хоҳад кард, зеро кӯли Сарез сарчашмаи бузургтарини табиии оби тоза дар ҳудуди Осиёи Марказӣ ба ҳисоб меравад. оби нӯшокӣ неъмати бебаҳои асри 21 ва асрҳои минбаъда буда барои рушди устувори ҷомеа мусоидат мекунад. аз ин лиҳоз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кӯли Сарезро чун бойгарии беназири табиӣ барои наслҳои оянда ҳифз менамояд. азбаски қисматҳои болоии кӯл, яъне он минтақаҳое ки ҳавзаи обҷамъкунӣ дорад кӯл, то андозае душворгузар ҳастанд. бинобар ин дар он ҷо мушоҳидаҳои бевоситаи гидрометеорология гузарондан ғайриимкон аст ва бо назардошти ин масъала ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки омӯзиши кӯли Сарез ва хафу хатари онро ба стратегияи миллии оби ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ворид намояд ва яке аз ҷанбаҳои муҳиме ки олимони моро зарур аст омӯзишҳоро идома диҳанд, ин бевосита омӯзиши устувории сарбанди Усой ва инчунин динамикаи сатҳи оби кӯл ва таъсироти мухталифи геологӣ, гидрометеорологӣ ба оби кӯл мебошад. Сарезское озеро, мы не можем сказать, что водный поток слишком сильно увеличивается, то есть река Бартан имеет свой климатический сток, и вода, которая аккумулируется в Сарезском озере, частично просачивается через вот эту каменно-песочную вот эту плотину, и все равно водный сток реки Бартан продолжается. То есть мы можем определить, дать информацию о выпадении осадков, о температуре, и это все нам поможет как-то изучать климат не только в Таджикистане, но и в Центральной Азии. албатта имрӯзҳо зарурат аст ки вақти инсоният дастрасӣ ба оби нӯшокӣ, ба оби ширин то рафт барои инсоният маҳдуд мешавад, имконияти истифодаи инҳо ҳаст. имконият ҳаст ки об интиқол дода шавад ва яке аз манбаъҳои даромадовари кишвари мо ба ҳисоб меравад. аз ин мӯъҷиза мо танҳо бояд истифода барем. бо оне ки Тоҷикистони мо соҳиби дорои чунин манзараҳои бисёр зебо ва дорои сарчашмаи бузурги обӣ аст, бояд ки албатта аз он истифода шавад. мо медонем ки дар кишвари мо баландтарин калонтарин кӯлҳои кӯҳистонӣ ҳам ҳастанд, ҳамашон ҳам марҷаҳои сайёҳӣ ҳастанд ва ҳам боигарии Тоҷикистони азизи мо аст.
сарзамини тоҷикистон дорои чунин захираҳои бузурги обӣ мебошад. албатта об сарвати бебаҳо ва сарчашмаи ҳаёт аст. бале, дар ҷаҳони муосир махсусан дар шароити тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ об ҳамчун неъмати бебаҳо арзиши баланд дорад ва кӯли сарез низ ҳамчун захираи оби тоза аз ҷумлаи бойгарии табиии тоҷикистон аст. бале, фарзона фарзанди миллати тоҷик, пешвои тоҷикони ҷаҳон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти ҳифз ва истифодаи босамари манбаъҳои табиӣ баҳри дастрасии ҳар як сокини сайёра ба оби нӯшокӣ дар сатҳи байналмилалӣ ташаббусҳои башардӯстона анҷом медиҳанд. воқеан маҳз иқдомҳои беназири инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷумҳурии тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари пешоҳанг марбут ба обу иқлим муаррифӣ кардааст. тавре коршиносон иброз медоранд, талаботи як инсон дар як шабонарӯз ба об бештар аз 100 литр мебошад. ҳоло беш аз 2 миллиард аҳолии сайёра аз норасоии оби нӯшокӣ азият мекашанд. ба машаққати сокинони сайёра ки аз оби нӯшокӣ азият мекашанд менигарему шукри кишвари обҳои мусаффо тоҷикистони биштосоро мекунем. پایان